давоми як моҳ мешавад ки дар ноҳияи Хӯросон бахшида ба солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ бо иштироки аҳли ҳунари ноҳия шомгоҳон барномаи фарҳангӣ ташкил ва гузаронида мешавад. Гузориш дар ин хусус. имрӯзҳо дар ҳама гӯшаву канори кишвар тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ идома дошта, сокинон бо як рӯҳияи болидаву созанда аз ин ҷашни пурифтихори давлатӣ бо дастовардҳои баланди меҳнативу истеҳсолӣ ва созандагию бунёдкорӣ истиқбол менамоянд. Ба ин муносибат дар ноҳияи Хӯросон бо иштироки масъулин ва сокинони маҳал чорабинии ҷашнӣ баргузор карда шуд ки дар он сокинон ва кормандони ташкилоту муассиса бо намоиш додани ҳунарҳои мардумӣ дастовардҳои худ дар даврони соҳиби истиқлолӣ ва барномаи рангини фарҳангӣ дар ҷашнгоҳ хотири ҳамагонро болида гардониданд. Дар ҷамъомади тантанавӣ масъулини ноҳия зимни баромади худ бо ёдоварӣ аз сулҳу субот, пешрафту тараққиёт, вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии шоистаи сокинони мамлакат бахусус ноҳияи Хӯросон иброз доштанд ки бо таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати кишвар ва заҳмату саҳмгузории сокинон дар ҳама деҳу рӯстоҳои ноҳия сол аз сол иншооти гуногуни маъмурию хизматрасонӣ бунёд гардида марҳила ба марҳила рушди ҳама самтҳои хоҷагии халқ таъмин гардида истодаанд. Дар идомаи чорабинии дигар баромадкунандагон аз бузургию гаронарзиш будани истиқлоли давлатӣ ҳарф зада ёдовар гардиданд ки дар доираи тадбирҳои ободонӣ ки ба ифтихори 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи кор омадаанд, дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Хӯросон бо саҳми бевоситаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёди даҳҳо иншооти маъмурию фарҳангӣ, солимгардонию варзишӣ ва марказҳои фарҳангию фароғатӣ сохта мавриди истифодаи умум қарор дода шуданд ки ҳамаи ин ободкориҳо ба хотири таъмини зиндагии шоистаи сокинон равона гардидаанд. аҳли ҳунару фарҳанг бо пешниҳоди тарғибу васфи истиқлоли давлатӣ ва дастовардҳои он иборат буд, ба ин ҷашн шукӯҳи тоза замн намуд. Ба ҳамин тартиб тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хӯросон дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот сокинон аз ҷашни бузурги истиқлоли давлатӣ шоиставу хотирмон истиқбол менамоянд.